Салом алейкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошинбозор ТЖ. Чӣ хеле ки мо дар наворҳои оянда барои шумо маълумот медиҳем, ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе ва якшанбе дар назди театри Хоҷа Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд ярмарки фурӯши маҳсулотҳои кишоварзӣ рӯзгордорӣ баргузор мегардад. Ҳозир мо тасмим гирифтем, ки аз нарху навои ярмарка барои шумо маълумот диҳем. Дӯстон, агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Мана дӯстон, ҳозир аз нарху навои маҳсулотҳо барои шумо маълумот медиҳем. Ин картошка чанд пул картошка мека? 3 сомону 70 дирам картошка дар ярмарка. Бозор чанд пул? Чора? Бозор 4 сомон, 4.5 сомон, ярмарка 3 сомону 70 дирам. Инҷа сабзиам ҳаст. Сабзӣ чанд пул? 2 сомон. Пиёз чӣ? Пиёз 70 дирам килош. Мана дӯстони азиз, аз бозор 15 то 20% арзон. Ин пиёз чанд пул? 90 дирами будааст. Мана бозор 1 сомон, 1 сомону 20 дирам, ярмарка 90 дирам пиёз. Мана боз картошка 3 сомону 70 дирам, сабзӣ 1 сомон, сабзиҳои рӯзгордорӣ. Инҷа сабзӣ ҳаст 2.5 сомон, бозор ба 3 сом, ярмаркаи 2.5. Ин картошка 3 сомону 70 дирами. Мана себ, себи бачахӯрак 3 сомону 50 дирам. Бозор ба 4 сомон бошад, ярмарка 3 сомону 50 дирам. Ако, себотон чанд пуле? Себо 3 кило да панҷи. Себо мана 3 килош 10 сомон, иҳош 5 сомонӣ. Иҳо бо сифаташ бо аълотар. Иҳош чи, ако? 8 сомонӣ. Инҷана боз килош 12 сомонӣ ҳаст, лекин ҳамин хел намуди себ бозор ба 13 сомон. Иҳоа 10 сомонӣ мешавад, 10 сомонӣ мешавад. Дӯстон, мандарин чанд пул, ако? Мандарин 12 сомон. Чӣ хеле ки дида истодед, бисёртар картошкаву сабзиҳо зиёд. Картошкаҳо чанд пуле, ако? 3 сомон 90, 3 сомон 90 дирам. Сабзӣ чӣ? 3 ҳаштодам мешавад. Сабзӣ чӣ? Сабзӣ 2 сомону 50 дирам. Бозор ба чанд пул сабзӣ, ако? Бозор ба 3 сомон, 3.5 сомон, ярмарка 2 сомону 50 дирам. Пиёз чанд пул, ако? Пиёз агар лингабай гиритон, 80 дирам, килобай 1 сомон гутосия. Мана қанд, маҳсулотҳои қаннодӣ. Ин қандо аз чанд пул то чанд пул, ако? Қандо аз 20 сомон то 70 сомоне. Ҳама намуди қандо ҳаст. Мана дӯстони азиз, маҳсулотҳое ки рӯзғорба зиёдтар истифода мебарем. Пиёз чанд пул? 50 дирам. Пиёз 50 дирам. Сабзӣ чанд пул, ако? 2 сомону 50 дирам, 4 килош 10. Картошка чӣ? 4 сомон будааст картошка. Картошка чӣ, ако? Чори 4 сомон, 3 сомону 80 дирам. Пиёз чӣ, пиёз? 80 дирам. Лингабая. Мана дӯстон, сабзӣ чанд пули? 1.5 сомон, 1.5 сомон. Сабзӣ 1.5 сомон, 2.5 сомон дӯстони азиз. Картошка чӣ? 4.20 махсчои кӯҳӣ. 4 сомону 20 аз они махсчои кӯҳӣ буданд. Пиёз чанд пул ако? Пиёз 1 сомон, лингаш 90. Кило ба 1 сомон линга гиритон 90 дирами медодиям. Инҷа картошка ҳам ҳаст. 3.90 линга ба кило ба 4 сомон. Сабзӣ чанд пул? Сабзӣ 10 сомон 4 кило. 10 сомон ба 4 кило. Бозор ба лекин қиматтаран сабзӣ. Сабзӣ ҳам 3 кило 10. Сабзӣ чанд пул ако? 2 сомону 50 дирам. Картошка чӣ? 3 сомону 80 дирам картошка. Инҷанда чӯмоқча ҳам будаст. Чанд пул ако ин? 15 сомон, а? Бозор ҳам ҳамин ми ё бозор қимат ми? Бозор 18 сомон, ярмарка 15 сомон мана дӯст. Мана дӯстони азиз, гӯшти гов. Гӯшти гов чанд пул ако? 40 сомон будааст гӯшти гов, сагондораш 40 сомон. Лахмаш чанд пул? Лахмаш 67 сомон дӯстон. Бозор лахмаш 3 сомон арзонтар. Бозор 70, инҷа 67 сомон. Инҷа равғани думбаям будааст. Забон ё чанд пул ако равғани думба? Думба 60 сомон, забон чи? Килоша? Килои забон 50 сомон. Ва инҷа боз сагонҳои иликдор. Инҳо чанд пуле? 5 сомон будааст иликдор. Чанд пуле ако? 4 килош 10 сомон. 4 килош 10 сомон. Лаблабу чи? 2 сомон килош, а? Турб чи? Турб ҳам 2 сомон майда. Шалғам? Шалғам ҳам 2 сомон. 2 сомон, а? Турб, шалғам 2 сомони свежиҳо ҳама намудаш ҳаст дӯстон. Кавтиҳо чанд пули кавти? Кавтиҳо банди майдаш 50 дирами. Калонаш чи? Калонаш 5 сомон. Агар дутта якта айн якта айн гиред 8 сомон метиҳам. Беҳтарин. Ман инҷа не бо мо ҳаст. Тухм чанд? Тухм 1 сомону 30 дирам. 1 сомону 30 дирам. Мош чанд? Агар мӯл гирид 1.20 метиҳам. Мӯл гирим 1.20 медодиам мана дӯстон. Мошо чи мош? Мошо 13 сомон. 13 сомон. Килош 13 сомон. На инҷа лаблабии сурх. Ин чанд пул? 15 сомон будааст лаблабии сурх. Инҷанда нахӯд ҳаст. Нахӯд чанд пул? 20 сомон. На иниги ҷо? Эрон, на нахӯди Эрон 20 сомон. Яъне ҳам ту оддиш 15 сомони гуфтас, яъне Ҷалолобод. Ҷавари чанд пул? Килош 12 сомон. Ин чи лаблабу? Э вай, лӯбиё. 13 сомон. Биринҷ чанд пул биринҷ? Ё гурунҷи киҷо? Кенҷи ёва, 9 сомон мана дӯстон. Мана дӯстони азиз, асалҳои кӯҳӣ, мана чӣ хеле ки дидед содаи табиӣ ҳама намудаш ҳаст. Кило чанд пули асалҳо? Асалҳои ами барои доругӣ майскиҳои зӯраш килош 40 сомон гуфтасиям. Боз чанд пули ош аст? 30 сомони асали пахта ҳаст гуфтасиям. Аслаш бозор ба қиматтар нисбат инҷа дида. Чанд пул бозор? Ҳа, бозор ба 50 сомон, 45 сомон, ярмарка дар ярмарка 40 сомон. Мана дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодед. Мани аҳулба гифтаги меина. Ин чанд пул? 40 сомон майскиҳои зӯр аҳулби кӯи гифтаги. Инаш асле? Ин асли доники ин шаҳристон. Доники шаҳристон. Инам 40 сомон, а? Дӯстони азиз, бисёр сифатҳои аъло киди. Агар шахсони хоҳишманди ҳамин асалҳои табиӣ дастрас карда хоҳанд, мо ҳозир рақами телефоншонро мегӯем, шумо нависта гиритон. Мана Амирҷон Ҳабибов, телефонашон барои маълумот 92 873 8001. Марҳамат, занг зинтон ва ҳамихи асалҳои табиӣ барои саломатӣ фоидаоварро даст харидорӣ намоедтон, дӯстони азиз. Мана дӯстони азиз, боз як ҷо мехи фурӯши асалҳои ба роҳ мондагӣ. Нархаш аз 35 сомон то 40 то 50 сомон гуфтасиян. Ҳама намуди асалҳо ҳаст. Хе хонашам ҳаст. Мана чӣ хеле ки дида истодед. Мани хони ори, мана замбури асал. Наш пиццаш, наш асалаш. Ин асалаш, а? Пиццаш, думни хонашу пресс кардагиш. Ҳа, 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 ҳа. Ин асалаш буда. Мана ин чизе дурни хонашу вай кардагӣ гуфтасиян, мана. Пресс кардагӣ. Пресс кардагӣ. Дӯстони азиз, агар хоҳед ки ҳамин асалҳои ҳамин барои саломатӣ фоидаоварро дастгирӣ харидорӣ кардан хоҳед, марҳамат. Ин асали хору пахте, сафед. Марҳамат, мани майскиҳои кӯҳнашам ҳаст, дӯстони азиз. Асалҳои беҳтарин. Марҳамат, занг зенитон, рақами телефоншон 92 744 02 84. Абдуҳалим будиям. Марҳамат, занг зенитон ва ҳамихи асалҳои фоидаоварро дастрас кунитон. Деҳқони, дӯстони азиз. Мана чӣ хеле ки дар навор мушоҳида кардед, то ҳадди имкон аз нарху навои ярмарка барои шумо маълумот додем. Агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.